من подписчикои канали ман хуш омадин ҳама каса ба канали ман. Иҷода буша голубцы кадистан маҳсулоташ буша фарш, пиёз, бринҷ, болгарский дар кӯрай. Барои зирбакаш буша пиёзу сабзию картошка дар кӯрай. Иҷа буша гӯшти қима кардагира кати пиёз, бринҷ, намак, приправа ҳамаша якҷоя карда тайёр карда мемонуму баъд зирбак ма меандозам. Апаҷону хоҳарҷоное ки охирон видеома ҳамхе хушрӯ дастгирӣ карден. Просмотрош боша. Ай подписчикома зиёд шудай. ҳамхе суханҳои хуб гуфтен дар комментария. Ай ҳамаи шумо розиюм. Маълуме ки подписчикои ман ҳамашон ба имону ба тавфиқанд. Худои меҳрубон куҷое боша апаҷону хоҳарҷоно. Аллоҳи меҳрубон ҳаматона нигаҳбон боша. Ман ҳам занум, шумо ҳам зане, якдигара мефаҳмем. Ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа буша дар дег рӯған андохтум, ака зирбак ма тайёр мекунам. иҷа маҳсулотҳои зирбака реза мекунаму дар даруни болгарский боша фарши тайёр кардагима меандозам то рӯғанмон ҷуш шудана. Фарши тайёр кардагим камтар зиёдтӣ кардагӣ ки буд. Барои омуд аз зирбакум ба гӯшт наандохтам. Оилаи мо ки хурдакак ҳастай, барои ҳамин болгарскиҳоя камтар гирифтагӣ будам, 5 дона гирифтагиам. Ҳамин фарши ки зиёдтӣ мекуна кати пиёзи якҷоя кардум дар зирбак андохтум вайша. иҷа пиёза бирён кардагиам камтар сирхтар кишид. Ба як қошуқ томат андохтагиам. баъди томат андохтан бо камтар дига бирён мекунем ша. баъд сабзию картошкара меандозем. Ваям камтар мезирбонем ба об мерезем. баъди оба рехтан намак меандозему. баъд болгари куфтагӣ андохтагиуму. баъди болгари куфтагӣ андохтан нахуд андохтагиум. баъд голубциҳои тайёр кардагиро дар руш меандозем. ин нахуди ки андохтагиум ай морозилник гирифта андохтагиум. дар морозилникум ҳама вақт нахуду луби тар кардагӣ ки ҳастай ай ҳамо андохтагиум.
дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати атомиро ба шумо тавсия додистам. Ин хоҳара ки мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати атомӣ беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, ба рақамҳои рӯи экран буда ба ин хоҳарҷонмон нависед. Марҳамат кунед дӯстони меҳрубон, пушаймон намешавед. Беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Занҳои тоҷик ки мо кор карда ба ойликаҳои баланд рафтастанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, ман шуморо ба ширкати атомии Корейс компания ба кор даъват мекунам. Кор хеле осона. ай хона набромада дар ин хона шумо корро идома метиҳед. хариду фурӯши ҳар моҳ мо аз шумо талаб намекунем. Дар як сол ҳамагӣ дубор харид мекунем. дасти рост дасти чап ятаи одам мебиёрем. одамотонам одам мебиёрем. регистратсия бепулай, обучениён бепулай кора дар группаи корӣ мефаҳмонем. доруҳои беҳтарин ва босифат барои занҳо ва мардҳо ва кӯдакон, барои фарзанддор шудан, барои бемориҳои пӯст, барои баланд кардани мардонагӣ, барои бемориҳои фаромӯшхотирӣ, барои хуб шудани бинои чашм, барои фарбехшавӣ ва харобшавӣ, барои дохҳои рӯ ва барои доначаҳо ва ҷавон кардани рӯ, барои бемориҳои рӯда, гурда, матка, ҷигар, барои хунукзадагӣ ва буғумдард, барои дарди сар, дарди по ва миён ва барои дигар бемориҳо метавонед ба ватсаби мо, телеграми мо муроҷиат кунед. доставкаи бепул ба тамоми Тоҷикистон, Россия ва Қозоқистон ва дигар давлатҳоро ҳам доставка дорем. хоҳишмандони кор бошем, марҳамат кунем. ин аҷада бошад хӯроки мо тайёр шудак. бозор рафтагӣ будум зеленгирӣ, яке дидум чеснокам буромадай, ҳама алафҳои баҳорӣ буромадай. ин аҷаба гирифтум, реза кардум. хати хӯрок беҳад бомаза мешавад. иҷа бошад баъди галупсия пухтан, баъд абед кардему. гуфтум хай биё кӯдако очаҷон торт кунем. гуфтанд якта кӯдакода торти осона кардум. ин торти кӯҳпораайда. ранги ҳамон ритсепти торти черепахае. маҳсулот барои торт бошад 8 дона тухмай, 250 грамм шакар, 50 грамм рӯғани алена дар курай, 18 грамм разрыхли теле, 10 қошуқ ор дар курай. барои кремуш бошад 2 қутии сметана дар кураю, 1 қутии кушони молоко дар курай. баъд ин торда сметанаи 30% дар курайда, 20%, 25% намешавад ё тунуктаран. 30% боша беҳтарин меша, ғафзи хушрӯ мебиёд. иҷа бошад тухму шакара лад мезанем. айболошам 50 грамм рӯған меандозему, орду разрыхлитель меандозем, якҷоя мекунем. хушрӯ тайёр мекунем. ша хамираш ҳам бисквит камтар ғафзтар мебиёда. баъд дар дараҷаи 180 градус мепазем мегирем то сирхак шудан шавад. торти беҳад болаззат омадагӣ буд. ҳам хел мулоим ки ҳами крем кардум мондум. уже рангам питад мекунад ку ҳам хел тайёр шудагӣ буда. кӯдако очаҷон буре гуфтам, буридум шона аҷоибот ба мазза омадагӣ буд. ҳам торти бомазза, ҳам кам харҷакай. ин маҳсулоте ки даим меравад, дар хонаи ҳама ёфта мешавада. ин аҷа бошад тайёр шид, дар лист мереземша ку мепаземша. баъд дар комментария савол шуда ки апаҷон дар ҳамон коғаз роған мекунед шумо? хоҳарҷон, ин коғаз нестай. ин як намуд аяму кондитерския гирифтагиюм, ранги резинай, якта калонай, чени деталистум шудагиай. идама вапше роған ягон чина мекунам хоҳарҷон. баъд чанд бор пухтупаз мекунӣ кати то безеб шуда даридан шуда. иҷа дар духовка мондумша, пухта гирифтумша. ина духтаро бинед чӣ хел ғафзи хушрӯ омадагия, хушрӯ питат кардагия. ҳамҷада набоша 8 дона тухмаю, 1 пиёла шакар рафтаги, мақсаду ним пиёла роған айда, 50 грамм роғанаш ним пиёла мешавад. зато бисквитон ҳам хел хушрӯ дам мекунад ки як торти калони хушрӯ мешавад.
ин аҷа боша мемонем хунук меша. Баъди хунук шудан ба мебурем чоркунҷа мебуремша. Кремша тайёр мекунем тар када. Ҳамаакша боло ба боло мемонему. Баъди крема тайёр кардан як косада ай ҳамун креми тайёр кардагида як парада мемонем. Баъди тар кардан ҳамун креми ки мақсад як косада гирифтем ҳамура ҳамаакша ай боло шурӯъ када мерезем шаю. Ба ягон чи катюк рашад мекунем. Бисёри вақт шоколад катюк рашад мекардум. Идов кӯдако ки ҳамун шарикчакҳои аллақосия ки дидан очаҷон хеле кунем гуфтан хай ҳамун шарикчаҳо катюк рашад кардагиём. Ба хости дили худтона духтаро чие катюки маъқула рашад кунем. Иҷа боша кремша тайёр мекунем. Сметаноро ҳарча меандозем дар коса. Камтаракак лад мезанем. Духтаро сметана ягон вақт бисёр назанем ки сметана сус мешавад. Ҳам як ду бор топчен шаю. Баъд зугушони кати якҷоя кунем ша. Ин амихаи ҳамаша тар када дар крем боло ба боло чиндан мегирем духтаро. Баъди ҳамаша тар када гирифтан як коса аделна гирифтагӣ будум. Ин ай болош мерезем. Ин аҷа боша торта ки мо тайёр шуд духтаро. Беҳад торти бомазза, мулоим. Ин авори ма боша дар шавқ хай сёмка кадаги. Камтар хиёл кардум торикчае хай. Неки духтаро тайёр кунем пушаймон намешавед ба ин рецепти ма гуфтагӣ. иҷа боша саҳар шудак тортакоя буридем дар тарелка мондем. Хайр дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад дар паноҳи Аллоҳ.